ака мебахшед. Салом алейкум. Салом алейкум. Шумо. Чӣ хел шумо? Шумо ҳолатон хуб? хостем. Як қаҳва тайёр кунед гӯед. Камтар амин хуб омадаи суд аст. Бисёр хаста шудам. Ҳозир дар 2 дақиқа тайёр мекунам. Чӣ хели қаҳва доред ака? Чӣ хеле шумо дар махуле мо дорем? Чӣ хеле тайёр кунем? Амин қаҳваи сиёҳ бошад ака. Сиёҳ. Не ака бисед. Аввал қаҳва анӯзед, баъд об анӯзед. Шумо чизе ки хоҳед ака мо ба хости дили шумо тайёр мекунем акаҷон. Ана ака. Баъд камтар шакарам андозед ака. Байли шакар. Бояд аввал шакарам меандохтед, ба об меандохтед ака. Вай хоб намешавад озӣ. Акаҷон ма хитон кунед. Як тағмир қаҳваи сиёҳ, як таш талх, як таш ширин. Ма якҷо будам шумо дар чӣ хел вақт маҳка. Хеле бака чӣ кори мекунед? Ма бигир. Ҳайли. Бигиред акаҷон. Ба чили дилтон кунед бихеле. Проблема ака. Ма медонед 18 сол ман хона ба хӯрокам ахудум пухтагиам. Оладор шудам, гуфтам ки хӯрок мепазад мехӯрам, нашуд. ҳар рӯз хона ба худам хӯрок тайёр мекунам. Як чунок қаҳва мекунам ки озӣ. Як бор Сафина омадам гуфтам ки ман ба қаҳва тайёр кардаатиам хӯрам гум, ҳаминҷа боям худам тайёр мекунам. Ба марам як қаҳва кунед. Анак мо шуморо бинем ки чанд қадар ҳанари қаҳваша бисёр будост, кофеша бисёр ки шакарша аввал медохтӣ. Ака, нигоҳ кунед, нигоҳ Шумо кунед. хитон кунед ба чен дилтон хӯрдаи ман. Ҳамин қаҳваи адаси ман хӯред, як ҳафта хоб намеред. Як ҳафта хоб намекунед. Чӣ хел буда? Чӣ аст? ранги ҳаёти ман ака талх. Хуба шакарjon сахна бароед. ҳолам бад шуд. навбататон омад. Равед. Хуш омадед. қариб буд ҳамаро расо мекардам. Равед. Хуш омадед. Не ҳозир шумо фикр кардед ки ман суруд мехонам. Ман суруд намехонам, чунки суруд хондан ман наметавонам суруд хонда. Барои чӣ гӯед агар? Чунки ман худам одами зиқ. Маслан агар эътибор дода бошед, имрӯзҳо ҳама зиқкия набинед, зиқ мешавад, фақат зиқ мешавад. Ман фикр мекунам ки агар ягон олимпиадаи байналмилалӣ шаваду ман рафта иштирок кунам, зиққӣ ба якум ҷоя гирифта мебиёрад. Агар худо накунаду якум ҷоя нагирам, аз ҳамон ҷоям зиқ шуда омадаам. ман имрӯз шумо кати дар бораи чӣ суҳбат карданӣ, масалан мегирем бисёри вақт амин зиндагӣ мекунед, ҳаёта мебинед, вақте ки оиладор мешавед, бисёр чизҳои аҷоиб пайдо мешавад. Масалан мегирем рашки зан гуфтагӣ чиз аст. Рашки зан гуфтагӣ чиз аст, вай бовар кунед бисёр як чизи вазнин. Масалан мегирем ман як рӯз қати ҳамсарам мағоза ба дар омадему, харид кардему, пеши хазина ба омадему, баъд амин бақия додан ба ҳамин хел тангая дастам ба духтаре ки хушрӯ будан амин хазиначи ҳамту дастама додану мана ин бақиятон гуфта ханда кард. манам ташаккури зиёд хоҳарҷон гуфтам. аз ҳамонҷа буромадам гӯед рости гап, амин нигоҳ мекунам ҳамсарам дар паҳлӯям истодагӣ, аллаки амин аз чеҳрааш маълум ки имшаб ҳаёти ман дӯзах мешавад. хона дар омадем қатим гап намезанад, инҷа мерад, он тараф мерад, амин болишта меғуронад, ягон чой кун мегум гап намезанад. мегум занакҷон пулта биёр, мегӯяд ки ҳамон хазиначие гӯед биёрад. ман гуфтам занак охи ман ҳамин ҳамту бахияе гардонда те гуфтам, ҳамин камакак дасташ дастам ба расид гуфтам. мегӯяд ки дастатона шӯед. чӣ шуд гуфтам? тағораба оварда оба пур карда дастама 15 дақиқа оба тар карда монда, анавай порошокое рехта ҳамаша карда дастамро ток тоза карда шуда мана дастам тоза шуд аз вай хазиначи гум агар мегӯяд ки гӯш кунед аз дашти шумо вай чирки рашк бурафтагӣ бошадам аз дили ман намебуравад. бовар мекунед ми рашки зан то кадом дараҷа? масалан мегирем вақте ки дар хориҷа, масалан мегирем аз рӯи омор гирем, агар дар хориҷа масалан занҳо шавҳарашонро дар як рӯз зиёда аз 20 бор I love you мегуфтиянд. дар як рӯз зиёда аз 20 бор шавҳарашона I love you гуфта якта таваллуд мекардиянд. масалан мегирем дар як рӯз 10 бор я тебя люблю гуфта ҳамагӣ дутта таваллуд мекардиянд. худо ба шукр занҳои мо 10-та 15-та таваллуд мекунанд. ман метарсам ки агар занҳои мо мардакҷон ман шуморо дӯст медорам гӯд агар мо аз чин ҳам зиёд шуда мевураем. масалан мегирем ё ки вақте ки масалан гирем дар хориҷа агар зану шавҳар ҷанг кунанд, агар ҷангашонро чӣ хел мекардиянд? масалан ягон рӯҳшиноса даъват мекардиянд, мегуфтанд ки ин ман ба ҳамин хел кард, ин гапи мана намегирад, ҳамин хел маслиҳат карда гапо фаҳмонда аз ҳамонҷа буромада хушу хушбахтона зиндагӣ мекардиянд. масалан мегирем занам бо ман ҷанг кардагиша ман баъд аз 3 рӯз мефаҳмам. чунки шумо занҳо худатон ба худатон мокати ҷанг карда аз мо ҷудо шуда аллакай рафта хонаи падаратон зиндагӣ карда баъд аз 3 рӯз баъд мо ба мегӯед ки шумо мокати ҷанг кардед.
این حالی با زنهایی که مثلا همین خیلی جنگ میکنن هستن زنهایی که وقتی که با ما جنگ میکنن خونی مادرشون میبرن مثلا میگیم یک روز من هم خونه بیام همسرم نیست در خونه تلفن گرفتم و تلفن کردم تلفن کنم تلفن رو خوشتومنم برداشتم الو السلام علیکم گفت ها داماد اینجوری مادر جان گفت وقتی که شما با خوشتومنتون زنگ میزنید و ها داماد میگن значит وضعیت بیزید گفتم اینجوری مادر جان امین همسرم خونش ما رفتگی میگم من این دخترم 18 سال کلام کردگی خونوندگی خوروندگی پوشوندگی شما باشد این دختری من آبی چشمش دریا باری نیزوندید میگن شما اعتبار دادگی وقتی که شما مثلا میگیم دختر بچه رو خفه میکنید میگن که من این دختر رو عذاب کشیده کلام کردگی میبخشیدونو ما بچه‌ها هم عذاب کشیده کلام کردگی ما هم از یگان پرتو یافتگی نی گفتم مادر جان گوش کنید گفتم اصلش عیبی شما گفتم اگر شما گفتم دخترتون نغز گفتم مانتو پختن یاد میدادید ما امروز جنگ نمیکردیم گفتم یک دان دخترتون جلدی مانتویت غلط شده است گفتم منم خیلی قهر کرده رفتم خونتون با تلفن کشتم بعد از 5 دقیقه خسورم زنگ زدم راست دیگه تلخم کشید من گفتم این موضوع گفتم خوشتومن خفه کردم موضوع خسور من خفه میکنن گفتم هم تو تلفن بردارم الا داماد اینجوری پدر جان شما مجلس بمیگو چرا پس گپ زده سودید گم یه ملدیس داماد خندتون نزنید چرا اینجوری میگم من 30 سال باز میگم من توی جلدش غوثی همسر ما خورده یزد شدگی یکی شما میگن نترسیده همین گپ روش بگفتید این ملدیس گفتید که همین دنگر شد و چپا شد و تلفن مرد پگاش با خوشبختانه آشتی شدیم همه ما من خوشتومنم همسرم در نزد بیمارخانه شب همین ناگهان سکواراتکا غلطیده پشتی سری خسورم مزده کمک ضرر جسمانی رسید برای همین یکم وقت کسل نشوید همه وقت خرسند باشید همه وقت در عائله در زندگی فقط تابی بالیده داشته باشید تشکر زیاد